ба уқобе ки зи саёд натарсид салом, ба дарахте ки зи ҳар бод наларзид салом. муддате чанд ки дар ватанам бедодист, ба ҳар он кас ки зи бедод натарсид салом. ба номи поку ёди худои меҳрубон. салом ҳамватанон. мушкилоте ки солҳо домангири мардуми тоҷик буд ва аз тарафи режим бо истифода аз ҷанги шаҳрвандӣ соли 92-93 дар қалбу зеҳнҳои ин миллат ҷо мешуд, тарсу ҳарос буд. хушбахтона имрӯз бо лутфи Аллоҳ ва бо заҳмату талошҳои бародарони мубориз қолаби ин тарс шикаста шуд ва мардум ғайратчун бедор шуда имрӯз аз ҳар гӯшаи дунё, махсусан муҳоҷирони ғариби мо, бо чеҳраҳои ошкор аз ҳаққу ҳуқуқичон дифоъ карда дар муқобили золим қиём доранд ва ғайрату номусу шуҷоати ватандӯстишона нишон дода истоданд, ки баёнгари ларзиши сутуни ҳукумати Раҳмонов гаштааст, ки Раҳмонови мутакаббир, Раҳмонови бо кибру ғурур имрӯз дохили мубориза шудааст ва таҳдид дорад, миннат мегузорад мардума, ки шумо метавонед озод масҷид баред, метавонед рӯза бигиред ва ба корҳои давлатдорӣ ва ба сиёсат дахолат накунед. ҳар кас ки дахолат кард дар назди қонун ҷавоб медиҳад. аввал ин ки намоз, рӯза ин фарз ва дайн аст барои ҳар як мусулмон, ки кишвари Тоҷикистон як кишвари суннатӣ аст, ки дар он ҷо 99% мардуми мусулмон зиндагӣ мекунад. ҳеҷ кас ҳақ надорад ки миннат бигузорад, ки шумо метавонед намоз мехонед, метавонед рӯза мегиред, бояд дар сиёсат кор нагиред. ва дар сиёсат кор гирифтан агар ҷиноят бошад, бояд ки озодаи Раҳмон дар сиёсат ҷавоб бигӯяд, дар назди қонун ҷавоб бигӯяд, ки дахолат кард дар сиёсат, дохили сиёсат шид ва имрӯз дар баландтарин мақом кор ва фаъолият мекунад. дар қадами дуюм Рустами Эмомалӣ бешарафтарин, бешармтарин ва беиззаттарин ҷавоне, ки дар синни поин ба рутбаи генералӣ мушарраф гардид ва имрӯз дар болотарин мақом фаъолият мекунад. ҳарди ино дигар ӯ касое, ки тасодуфан омадагианд аз авлоду аҷдоду аз он нафарҳои ки тиҷорат эҷод кардагини давлата омадан сари мансабу воша як тараф мегузорем. ҳарди ҳами агар дар назди қонун ҷавоб бига, Рустам ва Озода, ман шахсан худам омода ҳастам, ки ба корҳои сиёсӣ, ба давлатдорӣ, ба корҳои дурустш албатта, ки дахолат накунам. аз ин адолате, ки Раҳмонов пеш бигира ва ин ду нафара ба ҷавобгарӣ бикашад. дар дигар сурат мо ҳатман худмон дахолат мекунем ва мардума даъват мекунем барои дахолат кардан ва ин сиёсати тиҷоратиро аз ин байн ба зудиҳо хоҳем бурд. ин худ чанд маълум шуда истодааст, ки худат охирин умеде ки дошти имрӯз биромада аз ҳамон истифода бурдиса мардума таҳдид дорӣ. диде, ки ӯ саркӯбгаро ба монанди Ятимову, Раҳим Рамазону дигар саркӯбгарое, ки масъулият доштанд, фақат дар тӯи ҳисобот медоданд, имрӯз дигар ҳисобот дода натонистанд, ба хотире ки як мубориз аз зиндон кардан 1000 мубориз пайдо шуд, як каса қатл кардан 1000 таи дига пайдо шуд. имрӯз ин роҳ ва ин тариқи воситае, ки шумо истифода бурдед, дига кор надодесай. ва худтам Раҳмонов охирин умедта истифода бурдесай, ки мағзита ҳамун қадар кор мекуна. агар роҳҳои дурусти сиёсӣ зиёд буданд, ки ту метавонисти ҳамун обрӯ иззата ҳифз кунӣ, вале аз бемағзиву аз бешарафиву аз ҳамун як фақире, ки худат аз суҳбатҳои худат шинидем, ки бо дуға бо шир омехта карда хӯрдагӣ ҳастӣ, бечораву холаи Марьям ким чӣ хел барои ду аждаҳо Нурдини Эмомалиро кар мекарданд, ким чӣ хел мушкилотҳоро паси сар кардагӣ аст, ки ширро бо дуғ омехта мекард, ки бемаза шавада, шумо ҳамун дилтонро бигирад тез сер бикунед, вале шумо аждаҳоро мегӯед бисёр лаззати ширин дошт, ки аз ӯ дига ба маза набуд. албатта сари фақирову камбағало бад нахӯра, ба хотире ки ман худмам аз оилаи сарватманд ба дунё наомадем.
در یک oile میانه زندگی کردیم. فقیرها هم دو نمود میشن، فقیرای متکبر و متشکر. این رحمانوف از همون فقیرای متکبری است که خداوند اگر دولتی را تو چند زیاد کنه، این کبر و غرورش از دولتش زیادتر میشه. این هرگز اصلاح نشونده است. امروز 4 نفر کسایی که به شرف و به عزت و به حیثیت هایی که از این نظام یگون منفیت دارند، امروز کارهای بزرگ رحمانوف پیش چشم مردم میارن. مثال میارن که در زمان حکومت شوروی نابی راغون ساخته نتونست و این کار بزرگی که رحمانوف انجام داد گیس راغون ساخت. در حالی که گیس راغون، در ساختن گیس راغون تمامی مردم تاجیکستان سهم دارد. مردم آخرین مبلغش سهمیه خرید تا این گیس آباد شود، ولی تا امروز مشکلات برق در جمهوری ما رفع نشده است. مردم ما اذیت بی برقی تا حاضر، تا این شب و روز این ساعتایی که ما صحبت داریم، مردم ما اذیت بی برقی میکشند. این بود یکم کاری بزرگی که شما ادعا میکنید که رحمانوف در طول حکمرانیش این کارها را انجام داد. دوم کاری بزرگی که انجام داد، راه ها و نقب های هستند که مثلا راه دوشنبه خوجند در یک سال 100 میلیون دلار از جیب این مردم داماد رحمانوف به زور کشیده میگیرد تا اینکه از این راه ما استفاده ببریم. اگر پول نداشته باشید تا از پایتخت به شمال کشور یعنی به ولایت سوخ سفر کرده نمیتونید. این بود دوم کاری بزرگ. سوم کاری بزرگش گفتی خاله فاطمه که شهر دوشنبه را به پاریژ مانند کرد. رفتم شهر دوشنبه را نشناختم. این به خاطر بلند برداشتن ریتینگ رستم بود. اما این بیناهای بلنداشانه به درد کی میخوره که 2 میلیون جوان و پیر و زن و کودک مردم تاجیکستان در زیربناها در پدبلهای کشور روسیه و دیگر شهرها در پست‌ترین شرایط زندگی میکنند. این بود کارهای بزرگی که رحمانوف در طول حکمرانیش انجام داد، فقط به نفع فرزند داماد اویله خودش. وظیفه انجام دادن کارهای بزرگ نیست، وظیفه انجام دادن کارهای لازمی است. و یک مسئله دیگری که در حوادثی که کشور افغانستان رخ داد، روزهای اولی که جبهه مقاومت از طرف احمد مسعود تأسیس داده شد، یک گروه جوانای منطقه کلاب گویا که 1800 نفر امضا جمع کردند برای سفر کردن و مقاومت بر ضد طالبان به پنجشیر. ببینید هموطنان، برادران کلابی ما، کلابی سرغرور و به غیرت ما، شما از همین دست همین ظلم و از دست سیاست نادرست رحمانوف 99% تاکسی میزنید. مشغولیت دائمی ندارین، کار ندارین، معاش از این دولت نمیگیرین و برای چی قدر تملق کاری، برای چی قدر چاپلوسی و لگن برداری که مشکل ترین زندگی امروز در تاجیکستان در منطقه خودمان در کلاب است. احمد مسعود به خاطر آزادی، به خاطر عدالت قیام کرد و دعوت فقط مردم افغانستان کرد. او نگفت که ملت تاجیک، مردم تاجیکستان بیاین قیام کنین ما را کمک کنین. او فقط از مردم افغانستان که بسنده از در افغانستان بیش از 15 میلیون تاجیک زندگی میکنند. از کشور تاجیکستان زیادتر در افغانستان تاجیک‌ها زندگی میکنند و در کشورهای مختلف دنیا تجارت‌های بزرگ هم دارند و میتونن که کمک کنند جبهه مقاومت. اگر در صورتی که ما دیدیم که حیثیت ما، هویت ملی ما در اون طرف زیر سوال می رود و این 15 میلیون مردم با جمع هزاره و بلوچ و دیگر نفرایی که طرفداری از احمد مسعود دارند زورشون نمی رسد، در اون حالت اگر دعوت کنن از ما، خیلی باکی ندارد که ما بریم کمک کنیم. بله درست است که احمدشاه مسعود یک انسان آگاه و واقعا قهرمان ملت افغانستان بود، قهرمان ملی ملت افغانستان بود، اما فرزند او امروز هیچ کاری انجام نداده است. فقط یک
ҷабҳаи муқовимат таъсис додааст бар зидди ноадолатӣ, ки дар ҷумҳурии мо ҳамватанони мо, махсусан шаҳид Умаралӣ Қувватов 9 сол 10 сол пеши ҷабҳаро таъсис дода буд. Барои чӣ дар инҷа намепайвандем? Ки зулм дар ҳама ҷо зулм аст, ба чӣ шакле ки бошад зулм аст. толибон дар он ҷа бо шакли усули худшон зулм доранд, Раҳмонов дар Тоҷикистон ба тавру ба шакли усули худаш. ҳардушам золим ҳастанд, ҳардушам зулм доранд. хоҳиш мекунам аз мардуми Кӯлоб, биен бас кунен ҳамин коротона дар шаъни шараф, дар ғуруру дар мардонагии мардуми минтақаи Кӯлоб ин намезеба. агар ин қадар шумо дӯст надоред золима, биёен бипайвандем дар ҷабҳаи муқовимати худмон, ки мо ҳазорҳо далелтон меорем ки Раҳмонов чӣ хел зулм мекунад. Ва агар шумо ки нафаҳмед, шумо мағзотон шустагӣ боша, дарк накунед, шумо истифодаи мағзҳои худтонро ба дасти хунини як каси дигар додагӣ бошед, биен мо шуморо бидуроен дохили баҳсҳо, бидуроен мустақим занг бизанед, тамос бигиред, мо шуморо ҳазорҳо далел биёрем ки Раҳмонов аз толибон ҳеҷ фарқияте надорад. Фақат шаклҳои зулмшон фарқкунанда аст. имрӯз бо шуморо ба гурӯҳҳои мухолифин мардуми Тоҷикистонро пайваста намегузоранд. Мегӯянд ин гурӯҳҳои мухолифин ҷангандозанд, фитнаандозанд, дар ҳоле ки гурӯҳҳои мухолифин, ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 дар тӯли фаъолияташ роҳбарша, муассисша шаҳид дод, нафарош зиндонӣ шуданд, нопадид шуданд, корт хӯрданд. вале то ҳанӯз ягон кори хушунатбори ҳаракати сиёсии гурӯҳи 24 касе шоҳидӣ дода наметавонад. фақат даъват, ҳадаф имрӯз баландбардоштани фарҳанги сиёсии мардум ба хотири ҳамун рӯзе ки табдили қудрат шавад, чунин корҳои хашину корҳои номашрӯъ болои миллати мо рух надиҳад. ва кӯчактарин талафот бояд ки дар табдили низом кӯчактарин талафот бояд болои миллати мо сурат нагирад. шумо ақлҳои худтонро кор бифармонед. шумо дар як рӯз ҳадди ақал 5 дақиқа барои ҳайсияти худтон, барои шинохтани ҳувияту шахсияти худтон фикр кунед. имрӯз Иззат Амонро 9 сол зиндон карданд. Иззат Амон касе ки ӯ ба танҳоӣ кореро анҷом дода наметавонист. Иззат Амон як забоне буд ки дарди дили шумо, ҳарфи дили шумо аз ӯ забон садо медод. имрӯз Иззат Амонро не, ҳукумати Раҳмонов озодии баёни шуморо, дардҳои шуморо дар дохили қалбҳои шумо 9 сол зиндонӣ кард ки шумо дигар ҳарф назанед. тобакаи хел хомӯш меистед, тамошо мекунед ки кадоме аз ин қаҳрамонон, аз ин бародарои мубориз, аз ин инсонои ба ғайрати ҷасурро кадомша ба кадом шакл аз байн мебаранд. то кай? ин мушкилот хонадони ҳар яктаи тира, агар мехоҳӣ хомӯш бошӣ, як садо набошӣ, хонадони ҳар яктаи тира меҳмон мешавад ва ин зулм ҳар яктаи тира зарарша болои худат нарасид, болои фарзандат, болои оилат, болои занат, болои дигар аҳли пайвандот мерасонад. ба ҳамин хотир биёед мағзҳотонро кор бифармонед, дастгирӣ бикунед, ҳадди ақал ба ҳамун коммент, ба лайк, ба ҳамин ҳар шакле ки метавонед муборизада саҳмтонро бигзоред ва рӯзе мо ҳам шоҳиди табдили низоми тиҷоратие ки болои миллат амалӣ кардагӣ аст бошем, шоҳид бошем ки мо ҳам тонистем миллатро озод бикунем ва барои ин миллати азизи худмон рисолати инсонимонро ба ҷо биёрему кореро анҷом бидем. Раҳмонов хоин аст,
раҳмонов таърих исбот мекунад ва дар ояндаам шумо шоҳид хоҳед буд бо далел хиёнатҳои раҳмонова. имрӯз ҳар як тарафдори раҳмонова агар савол битем ки ватан чӣ аст, бо ифтихор мегӯяд ки ватан модар аст, ватан ҳукми модара дорад. вале вақте бигӯем ки ватана барои чӣ, агар не модар ки бошад, барои чӣ ба аҷнабӣ ба хитоӣ ватана фурӯх, замини ватана модарша инсон мефурӯшад магар? Не, мегӯянд ин ватан фурӯхтагӣ нест, замин иҷора додагиай. иҷора метавонед ки шумо модари худтона иҷора битем. як инсони мусулмон, як инсони ба ғайрат метавонад ки модарша иҷора битад барои 50 сол ба як аҷнабӣ. умуман раҳмонов ҷинояткор аст, раҳмонов номард аст, раҳмонов ин миллата дар кулли дунё сарсону саргардону беобу беиззат кардагӣ ҳаст. ин сиёсат бояд ки аз байн бирава ва ҳатман ки иншоаллоҳ аз байн мерава. суҳбатҳо дигар агар соатҳо камбудиҳои бадбахта агар мо ҳарф бизанем, бозам такрори сухани бародарое ҳастанд ки соатҳо дар эфиро мешинанд. ба ҳамин хотир хостем ки як масъулияти кӯчаки худмона анҷом битем. бо то видеоҳои оянда худованди пок ҳамаи шуморо ҳифз кунад.